Салом алейкум бародаро. Ина ирӯз 24 июн борон задесай, борон. ҳам ҷои офат задаем, ҳамҷода ғиш канде сардем, инҷода борон задесай, ҳама чанг шид нигакне. ина бороно тамошо кунед чӣ хел задесай. бевара ҷои беборуни бар. ма мардум ягон чишмонда бошад, ягон ғишт пиш намебора канда майда майда бурдесе барои ҷои хонаҳои нав. нига кинед борон. бо мо ай тарафи лой ки омадаги ҳамунҷода ҳам каналда айдири дара об омадесай бародаро. айҷо борон зад камкам баскад уже не ҳавлида об омадай. не ҳавлида на об омадай. Нига кине айдирини ҳамун кӯҳе ки дара ҳастай ҳамунҷо об омадеса. ина ҳамаҷо чапашдаги на ҳаворо нига кин чӣ хел сиёҳ шудаги. ина ҳаво абри сиёҳ шудаи бародаро. ҳозир борон зад, ина ҳама ҷора тар кард, бо бас кардайда. ҳаво нига кин абри сиёҳ шуда. танлурак задеса, чироғак ҳозир назада, чироғак нашудаю, ҳаво гирм гирм кардеса.